Ассалому алайкум, дӯстон! Инак намоиши навбатии мо. Чун ҳамеша, лайк, поделиться, коммент ва рафтем, дӯстон. Инак биёед, оғоз мекунем аз мисолҳо ва ин мисолҳо, яъне сифаткунӣ дар, гӯем, шакли танҳо ва ҷамъ. Шакли танҳо, хуб, гӯем, чун дар забони русӣ ҳаст ҷинси мардона ва занона дар ин хусус ва барои мисол какой, какая, яъне ҳам какой, ҳам какая чӣ хел тарҷума мешавад, яъне чӣ хел. Хуб, мардона какой, занона какая. Барои мисол, чизи болаззат, бомазза агар дар ҷинси, гӯем, охирон ҳарфаш, гӯем, ам ба мардона рост ояд, вкусный мешавад, занона бошад, вкусная мешавад, миёна бошад, вкусное. Ва мо ҳозир бо мисолҳо мебинем. Вкусный лимон, большой лимон, свежий лимон. Хуб, лимони болаззат, калон, яъне вкусный лимон, большой лимон. Ана акнун, чун дар охираш я омад, дыня, барои мисол, вкусная дыня, харбузи болаззат, большая дыня, харбузи калон, инчунин свежая дыня. Миёна вкусное, хуб, аллакай мешавад охираш. Барои мисол, агар мо оиди себ гап занем: вкусное яблоко, большое яблоко, свежее яблоко. Агар, гӯем, шакли ҷамъ бошад, хуб, аллакай мешавад какие, яъне новобаста аз мардона ё занона мешавад какие: вкусные лимоны, большие дыни, свежие яблоки. Инчунин свежие лимоны гуфтан мумкин, свежие дыни гуфтан мумкин, большие яблоки, большие лимоны, вкусные дыни, вкусные яблоки. Хуб, глагол, феъл, настоящее время, первое и второе спряжение, яъне замонҳои ҳозира, тасрифҳои якум ва дуввум. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Ту чӣ кор мекунӣ? Что ты делаешь? Ту чӣ кор мекунӣ? Читаю журнал. Маҷалла мехонам. Метавонем маҷалла мехонам гӯем, метавонем ман маҷалла мехонам гуфта бошем. Что ты делаешь? Ту чӣ кор мекунӣ? Читаю журнал. Ман маҷалла мехонам. Замони ҳозира дар забони русӣ ба замони ҳозира дар забони тоҷикӣ мувофиқ аст. Дар замони ҳозираи забони русӣ феъл аз рӯи бандак, яъне аз рӯи шахс ва шумора тағйир меёбад. Ҳар як шахс бандаки худро дорад. Мисол, биёед, мебинем, чӣ хел калимаи выбирать, хуб, яъне феъли выбирать иваз мешавад. Хуб, выбирать — интихоб кардан. Я выбираю — ман интихоб мекунам, ты выбираешь, ба охираш диққат медиҳем, ту интихоб мекунӣ, он, она выбирает, ӯ, вай интихоб мекунад, мы выбираем, мо интихоб мекунем, вы выбираете, шумо интихоб мекунед, они выбирают, онҳо интихоб мекунанд. Акнун говорить, гап задан. Я говорю, охираш ю, ты говоришь, он, она говорит, ӯ, вай гап мезанад, мы говорим, мо гап мезанем, вы говорите, шумо гап мезанед, они говорят, онҳо гап мезананд. Ва ин мисолҳо, яъне Сифаткунӣ дар, гӯем, шакли танҳо ва ҷамъ. Шакли танҳо, хуб, гӯем, чун дар забони русӣ ҳаст ҷинси мардона ва занона дар ин хусус, ва барои мисол какой, какая, яъне ҳам какой, ҳам какая чӣ хел тарҷума мешавад, яъне чӣ хел. Хуб, мардона какой, занона какая. Барои мисол, чизи болаззат, бомазза агар дар ҷинси, гӯем, охирон ҳарфаш, гӯем, ам ба мардона рост ояд, вкусный мешавад, занона бошад, вкусная мешавад, миёна бошад, вкусное. Ва мо ҳозир бо мисолҳо мебинем. Вкусный лимон, большой лимон, свежий лимон. Хуб, лимони болаззат, калон, яъне вкусный лимон, большой лимон. Ана акнун, чун дар охираш я омад, дыня, барои мисол, вкусная дыня, харбузи болаззат, большая дыня, харбузи калон, инчунин свежая дыня. Миёна вкусное, хуб, аллакай мешавад охираш. Барои мисол, агар мо оиди себ гап занем: вкусное яблоко, большое яблоко, свежее яблоко. Агар, гӯем, шакли ҷамъ бошад, хуб, аллакай мешавад какие, яъне новобаста аз мардона ё занона мешавад какие. Вкусные лимоны, большие дыни, свежие яблоки. Инчунин свежие лимоны гуфтан мумкин, свежие дыни гуфтан мумкин, большие яблоки, большие лимоны, вкусные дыни, вкусные яблоки. Хуб, глагол, феъл. Настоящее время, первое и второе спряжение, яъне замонҳои ҳозира, тасрифҳои якум ва дуввум. Что ты делаешь? Что ты делаешь? Ту чӣ кор мекунӣ? Что ты делаешь? Ту чӣ кор мекунӣ? Читаю журнал. Маҷалла мехонам. Метавонем маҷалла мехонам гӯем, метавонем ман маҷалла мехонам гуфта бошем. Что ты делаешь? Ту чӣ кор мекунӣ? Читаю журнал. Ман маҷалла мехонам. Замони ҳозира дар забони русӣ ба замони ҳозира дар забони тоҷикӣ мувофиқ аст. Дар замони ҳозираи забони русӣ феъл аз рӯи бандак, яъне аз рӯи шахс ва шумора тағйир меёбад. Ҳар як шахс бандаки худро дорад. Мисол, биёед, мебинем, чӣ хел калимаи выбирать, хуб, яъне феъли выбирать иваз мешавад. Хуб, выбирать — интихоб кардан. Я выбираю — ман интихоб мекунам, ты выбираешь, ба охираш диққат медиҳем, ту интихоб мекунӣ, он, она выбирает, ӯ, вай интихоб мекунад, мы выбираем, мо интихоб мекунем, вы выбираете, шумо интихоб мекунед, они выбирают, онҳо интихоб мекунанд. Акнун говорить, гап задан. Я говорю, охираш ю, ты говоришь, он, она говорит, ӯ, вай гап мезанад, мы говорим, мо гап мезанем, вы говорите, шумо гап мезанед, они говорят, онҳо гап мезананд. Хуб, дӯстон, ин буд андак имрӯза намоиши мо. Чун ҳамеша, комментарии шумо, лайк, поделиться. Доимо муваффақ ва саломат бошед, дӯстон.